канали мо дар замонаи YouTube MC Шурик TG. MC Шурик Парвиз Холов и ҳаёти ҳамо одамое ки да ҳаёт падарай даст додагиянд ва то имрӯз дар орзуи падарам барои ҳамо одамое падар нести имрӯз ки бини туи бачата бачаи тишах бачашид нести ки бигам бачашай аруси нозанин дар бари шер бачаи тизе бидай дум намети ё падаро ки ҷои ту ма кӯдак будум модар ба азоб кардак ма калон гуфта иснак набе падарира механдид механдон баде кира гардон шиду мегуфтум камкам дада оби чашми ё чамерех меистодак нигоҳ карда сурата модар нигоҳ ка чор моа кӯдак дадашум падаре ракита ҳози мадар орзу авазшум баде ки калон шидум фаҳмидум ҳама хабара ваҳ нахона дида бошум рӯи падара ҳамехе мегузашт рӯз ба гиряи беовозум зиқ мешидум дилбардорӣ мекардан мегуфтум созум касое сағера гуфт мезадум шон модар месӯх ки бачам ҷанг накунӣ бо чизет меган майли бугу куҷо рафтӣ падарҷонам дар ин дунё сарсона роҳат шод падарҷонам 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 куҷо рафтӣ падарҷонам ҳамехе калон шидум ба дастгирии модарина имрӯз туй дорум падар нест бо месӯза ҷигар модар садқа мешам шабой бехоб болаи даста имрӯз расондим ба орзут имрӯз диди ту аваста бачаи раи кӯдаки то имрӯз карди калон имрӯз дастёри ту меша очаши гронаи алло дасте ки калоным кард имрӯз мебина роҳатча ҳар як модар мехоҳад бина хушбахтии фарзандша не ки туи беханда бахти сиёҳ даруни дилам бетабрикоти падар чӣ хехандара бинам падар нести имрӯз ки табрик кунем да туюм ки фарзанди дилдари дар падар гофта сайда туюш мехостум дом бути пеше рафтан хона ярӯз мехостум қучоқим кунӣ дар пеши душману дӯст ки ма ба сари баланд шинам дару балои тахо азоби бепадари ёҳ додим азобои сар куҷо рафтӣ падарҷонам дар ин дунё сарсона роҳат шод падарҷонам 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 куҷо